بینندگانی عزیزی تلویزیونی ولایت سوخت با شکرانه آبادی وطن محبوبمان و زندگی پرنشاط با تقدیم برنامه شکوفا استقلال مهمان خاندان شماییم. تو هستی مقدس برایم وطن، سرودم به شأنت سرایم وطن، همین جان شیرین خود را نثار و ناموس و ننگت نمایم وطن. بخش برنامه تقدیمتان نگردد. کردستان زینه نخستین تحصیلات است. در مؤسسه ها برابری بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت و بهداشت سلامتی آنها اهمیت مخصوص داده می شود. صحیفه معرفت در این باره است. چنانکه که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بارها تاکید می‌دارند کودکان سالم آینده جامعه سالمند. با درک این مفهوم در مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی شهر خوجند برابری بلند برداشتن سطح و صفت دانش تربیت کنندگان و بهداشت وضع سلامتی و درست براه ماندن طرز حیات سالم آنها اهمیت مخصوص داده می‌شود. در مؤسسه تحصیلات تا مکتبی رقم 14 شهر خوجند چاره‌بینی ورزشی تحت عنوان من پدر مادر عائله ورزشگر برگزار گردید. هدف از گذراندن چنین یک چاره‌بینی رنگین به عمومی‌گردانی ورزش، تبلیغ طرز حیات سالم در نهاد کودکان و والدین آنها، همچنین جلب وسیع عامه به تربیت جسمانی نگرانده شده در آن تربیت گرندگان و والدین بین هم قوا آزمایی کردند.
аз сабқати иштирокчиёни мусобиқа маълум буд ки онҳо барои ширкат дар он тайёрии ҷиддӣ диданд. Шартҳои озмун низ хеле шавқовар буд. Дастаҳо ҷасурон ва далерон номгузорӣ шуда, ҳар яке мехост дар иҷрои шарт чусту чолокӣ нишон дода ғолибиятро ба даст оваранд. мусобиқаро намояндагони шӯъбаи маориф ва роҳбарияти муассиса баҳогузорӣ мекарданд. Қайд гардид ки ташкил ва гузарондани ин мусобиқа дар ҳавои кушод баҳри беҳдошти саломатии кӯдакон ва тарбияи ахлоқиву ҷисмонии онҳо аз аҳамият холӣ нест. Волидайн низ аз иштироки худ дар мусобиқа рӯҳу илҳом гирифта бори дигар дарк намуданд ки варзиш гарави саломатӣ аст. ما والدین از آن شاد هستیم که همراه فرزندان ما در این چاره‌بینی اشتراک نمودیم. ما خیلی شاد هستیم. می‌خواهیم که این خیلی نمودی چاره‌بینی ها بسیارتر شده ایستند زیرا که ورزش گرفت سلامتی است. می‌خواهم که فرزندان ما تنی سالم داشته باشند. воқеан кӯдакони хушбахти даврони истиқлол имрӯз дар муҳити ободу зебо ба воя мерасанд. маҳз ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таълимӣ баҳри расидан ба якқатор дастовардҳои соҳа мусоидат намуд. дар ниҳояти чорабинӣ ба иштирокчиёни мусобиқа сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. он рӯз шодиву нишоти тарбиятгирандагони муассиса ҳадду канор надошт. дар муассисаи таҳсилоти томактаби рақами 20 шаҳри хуҷанд мусобиқаи шавқовари шоҳи обӣ баргузор гардид. давраи кӯдакии худ давраи нотакрору хотирмон ва афсонавӣ аст. ҳар касе вориди дунёи беғаши кӯдак мешавад, воқеан дарк менамояд ки он софу беғубор ва пур аз фараҳу шодиву нишот аст. тарбиятгирандагони муассисаи мазкур бо шукронии сулҳу суботи кишвар, зиндагии орому осоишта дар чунин як муҳити зебову обод таълиму тарбия мегиранд. онҳо мерақсанду мебозанд, ифтихор доранд ки чунин ватани азизу шукуфон доранд. саҳни ҳавлии муассисаи мазкур шаҳрики афсонавиро мемонд ки дар он кӯдакон бо ҳам хурсандӣ доштанду худро қаҳрамониҳои афсонавӣ эҳсос менамуданд. мусобиқаи шоҳи обӣ ҳамасола дар фасли тобистон гузаронда мешавад. имсол мураббиёни Кӯдакистон тасмим гирифтанд ки баробари ширкат дар ин мусобиқа бачаҳо ҳамчунин бо неъматҳои табиати Тоҷикистон ва хусус захираҳои обии он аз наздик шинос намоянд. эълон шудани соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо онҳоро вазифадор намуд ки дар ин самт корҳои таблиғотиро ҷонок намуда маърифати экологии наврасонро баланд бардоранд. мусобиқа дар сатҳи баланд ҷараён гирифт. дастаҳо бо ҳам рақобати ҷиддӣ доштанд. ҳамаи шартҳои озмун бо истифодаи об гузаронда мешуд. қаҳрамони афсонавии шоҳи обӣ барои ширкати фаъолона кӯдаконро рӯҳбаланд мекард ки аз он иштирокчиён ба худ нерӯи тоза мегирифтанд. тавре дар чорабинӣ таъкид шуд, яке аз ҳадафҳои гузарондани он ҳамчунин ба татбиқи ҳамаҷонибии барномаи давлатии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва обдоби кӯдакон тариқи об, ҳаво ва нурҳои офтоб мебошад. дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таҳкими тарзи ҳаёти солим ва ҷалби харчи бештари аҳолӣ ба варзиш дар Кӯдакистон дар муассисаи таълимии томактабии рақами 20 шаҳри Хуҷанд бо ташкил намудани шароити мусоид баҳри фароғату истироҳати кӯдакон, солимгардонӣ, бардамгардонӣ, обутобдиҳии бадани кӯдакон, ҳифзи ҳаёт ва саломатии кӯдакон чора
чорабинии варзишии шоҳи обӣ баргузор гардида истодааст. ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳо дар ин амал татбиқ намудани барномаи ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва обутоб додани кӯдакон тариқи об, ҳаво ва офтоб мебошад. ҳамчунин тарбиятгирандагон дар рафти чорабинӣ ба захираҳои оби Тоҷикистон шинос гардида дарк намуданд, ки об сарвати бебаҳои миллат аст. ҳайати ҳакамон ба иштироки дастаҳо шаффофона баҳогузорӣ мекарданд. мушоҳида гардид, ки ҳарду даста хеле фаъол буданд. намояндагони шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд ба пешсафони мусобиқа сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим дошта, ба онҳо комёбиҳои навро таманно карданд. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест. дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате ҳасту ҳаргиз озоре нест. бале китоб манбаи илму дониш ва калиди дари ганҷи сухан аст. дар бахши навбатӣ чанд нафар дӯстдорони китобро муаррифӣ мекунем. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест. дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате ҳасту ҳаргиз озоре нест. мариям охунҷонова хонандаи гимназияи рақами якуми шаҳри Хуҷанд аст. ӯ яке аз аъзоёни фаъоли китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ мебошад. дар вақти таътил бештар ба мутоилаи китоб машғул буда ҷаҳонбинии худро васеъ мекунад. ӯ иштирокчии фаъоли даври дуюми озмуни ҷумҳуривии фурӯғи субҳи донои китоб аст мебошад. аҳол ба даври вилоятӣ омодагӣ дорад. ман соли якум аст, ки дар озмуни бонуфизи фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона ва осори шифоҳӣ ширкат варзида истодаам. ман зиёда аз 300 то китобҳои назмию насрии адабиёти бачагонаро аз худ намудам. ман аз шоирони адибони адабиёти бачагона Аминҷон Шукӯҳӣ, Абулқосим Лоҳутӣ, Мирсаид Миршакар, Гулназар Келдӣ, Пӯлод Толиз, Азизи Азиз ва Гулчеҳра Сулаймонӣ ва дигаронро аз бар намудам. дар ҳақиқат китоб дӯсти беминнати мо аст. вай дар ҳама ҳолат бо мост ва моро бемузду беминнат ҳамеша моро меомӯзонад. ҳар вақте ки мо китобро ба даст мегирем, аз вай як маънавиёти дигаргунае мегирем ва китоб ҳамеша моро ба роҳи рост ҳидоят менамояд. дар ҳақиқат китоб барои ҳар як фард устод, дӯсти беминнат ва роҳнамо ба роҳи рости зиндагӣ аст. дар ин боргоҳи маърифат ҳамарӯза китобдӯстони зиёде ташриф меоранд. маҳз мутоилаи китоб дар тафаккури наврасону ҷавонон меҳри ватанро бештар менамояд. мариям охунҷонова имрӯз аз устодони худ сипосгузор аст, ки ӯро баҳри расидан ба қуллаҳои баланди дониш ҳидоят менамоянд. шеъре ба номи некат омӯзгор дорам. дар анҷуман ба дастат чун тӯҳфае супорам. баҳри сипоси хотир дастат ҳаме фишорам. миннатпазирам аз ту доим зи рӯзгорам. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим. дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. ҳарфе дуруст хондам аз шавқ медамидӣ. ноқис ки менавиштам бар хеш метапидӣ. то сарбаланд бошам бисёр сархамидӣ. бори гарони меҳнат бар дӯши худ кашидӣ. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим. дар олами маонӣ ҳамроҳбар муаллим. барои аъзоёни китобхона шароитҳои мусоидро фароҳам оварданд. махази бою ғании китобхонаро мактабиён самаранок истифода мебаранд. баргузории озмуни ҷумҳуривии фурӯғи субҳи донои китоб аст барои дӯстдорони адабиёт роҳи нави маърифатро боз намуд. шавқу рағбати онҳоро ба китобу китобхонӣ бештар кард. аз ин лиҳоз ҳамасола сафи иштирокчиёни озмун меафзояд. идрис Рӯзизода яке аз онҳо мебошад.
سال دوم است که در آزمون با نفوذ فروغ صبحی دانای کتابت اشتراک می‌نمایم. سال گذشته در آزمون شهری اشتراک نموده بودم. امسال باشد کوشش کرده تا دور جمهوری خواهم رفت. یادگاری این نیو این کوهساران زنده باد. شعر ترسون زاده و این آبشاران زنده باد. غنچه های لنده می خنده از خنده خندشان، خنده های دختران در بازاران زنده باد. مادران تا حال می پایند راهی اسکران، آخرین این امیدی امیدواران زنده باد. تشنگی خوب است و دارد که جوی چشمه، تشنگی های خوب از دیدار یاران زنده باد. گرمتر از آتش و روشن‌تر از خورشید شرق، بیسته های اولینی دوستداران زنده باد. تا سخن پرواز آموزند ز مرغانی هوا، لانه های مرغکان در شاخساران زنده باد. تیر باران کردنی ما کوشش بیهوده بود، هر کی ما را می کشد با شعر باران زنده باد. با باوری میتوان گفت که این نورسان با دانش و استعداد خود در آینده بهر تحکیم دستاوردهای استقلالیت، رشد علم و تکنیک نقش مؤثر گذاشته آبادکاران و سازندگان تاجیکستانی نوین میگردند. کارنامه‌های ها و زندگی نامه فرزندان شجاع ملت برای ما نورسان نمونه عبرت است. ما نورسان از آنها درسی وطندوستی، خویشتن‌شناسی و افتخار ملی را می‌آموزیم. صحیفه تاریخ گواه است، منظورتان می‌گردد. خلق تاجیک دارای تاریخ و تمدن است. امروز هر یک فرد صاحب معرفت با گذشته و فرزندان برومندش افتخار میکند. در بخش نوبتی تصمیم گرفتیم برایتان اوید به زندگی نامه یکی از محافظان شجاع ملت واسه معلومات دهیم. واسه سال 1845 در وادی وخش دهه نارنج تولد شده است. برای کشته نشدن از ظلم و ستم بیکی قراتگین، اویلی آنها به دره مختار خوولینگ میکوچند. واسه کشاورز بود. از روی نقل و روایت‌ها خیلی تنومند و با قوت بوده. در معرکه‌های بزکشی وزن برداری پیوسته غالب می آمد که این باعث احترام او در بین همدهگان و عملداران همسایه می گردد. واسه جوانمرد جسور، راستقول و خوش اخلاق بوده، کار حلال و عدالت انسانی را میپسندید. از روی بعضی دلیل‌ها واسه علیه لشکر امیر بخارا مظفرخان طی سال‌های 1869 و 70 با سروری حاکم کولاب سربک جنگیده تجربه کافی حاصل کرد که این بعد به صفت راهبر شورش برایش کار داد. همینطور این جوانمرد شجاع بارها به حمایت محل خود دلیرانه جنگید. می‌کوشید که برای خلقش زندگی آباد و بی‌شکنجه را فراهم آورد. بنابراین مردم او را دوست می‌داشتند. درباره واسه در زمان زندگیش و پس از مرگش در یکی از نبردهای شدید سرود و داستان‌ها، شعرها و ترانه‌ها ایجاد شدند که مشهورترین آنها سرود تاریخی شورش واسه میباشد. همچنین درباره این شخصیت بزرگ ادیبان شعر و داستان، نمایشنامه و فیلمنامه‌ها تالیف کردند. از روی رمانی واسه ساتم الاغزاده سلسله فیلم اشک و شمشیر سال 1991 از جانب کارگردان طاهر صابرov تهیه گردید. در شعرهای مومن قناعت، مستان شیرعلی، گلنظر کلدی واسه چون پیشوای شورشگران و قهرمان آزادیخواه و وطندوست یاد گردیده است. در ولایت ختلان ناحیه با نام واسه و در شهر کولاب کینوتئاتر با نام او و در ناحیه خوولینگ آثارخانه واسه موجود است. زندگی نامه این فرزند شجاع ملت برای نسل امروز نمونه برجسته درس وطندوستی و خویشتن شناسی می باشد. سلامتی گنج بی‌بها است. برای آنکه ما همیشه سالم و بردم به وای رسیم، بیشتر به غذاناکی خوراکی خود اهمیت دهیم. استعمال میوه و سبزیجات تر و تازه در این دوره به بهداشت سلامتی کودکان مساعدت میکند.
дар бахши саломатӣ тасмим гирифтем оид ба аҳамияти истеъмоли меваҳо чанд тавсияҳоро пешниҳод намоем. Меваҳо аз витамину минералҳо бой ҳастанд, бинобар ин онҳоро ҳатман ба ғизои кӯдакон дохил кардан лозим аст. Меваҳо аз витаминҳои гурӯҳи А, Б, С бой буда, дар баробари ин йод, синк, оҳан, фосфор, натрий, калсий, магний ва дигар моддаҳои муфид доранд. бинобар ин кӯшиш кунед ки ба ҷои қанду ширинӣ ба фарзандонатон бештар мевагӣ диҳед. баъзе аз волидон кӯшиш мекунанд ки ба фарзандонашон бештар меваҳои хориҷӣ харидорӣ намоянд, вале ин чандон амале оқилона нест. маслиҳати мо ба шумо он аст ки меваҳоро мутобиқ ба мавсим харидорӣ намуда бештар ба меваҳои ватанӣ бартарӣ диҳед. якум, меваҳои ватанӣ дару тоза ҳастанд ва хатари бемор шудани кӯдакон баъди истеъмоли мева камтар аст. дуюм, барои он ки ба зудӣ вайрон нашаванд, ба меваҳои хориҷӣ маводҳои зиёди кимиёвӣ мепошанд ки метавонад боиси заҳролудшавӣ гардад. сеюм, организми кӯдакон меваҳои ватаниро хубтар қабул мекунанд, зеро ба ин меваҳо одат карданд. аслан хӯрдани меваҳои тарутоза барои кӯдакон бештар фоида дорад, вале барои рангорангӣ шумо метавонед ҳафтаи 1-2 маротиба аз намудҳои гуногуни мева нӯшоба тайёр кунед ё аз меваги ҳар хел шириниҳо пухта ба фарзандонатон диҳед. дар як рӯз ба ҳар як кӯдак ҳеҷ набошад як донаги себ диҳед. себ аз витаминҳои С ва Б бой буда, ҳамчунин оҳан, калий, пектин дорад. истеъмоли себ барои аз организми кӯдак баровардани моддаҳои заҳрнок ва поксозии ҷисм ёрӣ мерасонад, иштиҳоро мекушояд. танҳо себ хӯрдан кифоя нест. кӯшиш кунед ки ба кӯдакони худ меваҳои гуногун диҳед, то ки организмашон тамоми маводҳои муфидро гирифта тавонад. тоҷикистони азизи мо дорои меваҳои шаҳдбор аст, масалан нок, ангур ва шафтолаҳои гуногун, ҳамчунин тарбузу харбуза ки зироятҳои полезии дӯстдоштаи бачаҳо мебошад. истеъмолаш барои онҳо фоидаи хеле калон дорад. дар ёд дошта бошед ки бо дандон газида хӯрдани меваҳо ба кӯдакон фоида дошта, решии дандонҳоро мустаҳкам месозад ва вораҳои дандонро бо витаминҳои зарурӣ таъмин менамояд. бачаҳои азиз, алҳол бахши дар олами афсона омодаи пахш аст. ин навбат бароятон оид ба филми тасвирии «Се нафар аз Простоквашино» маълумот медиҳем. филми мазкур бори нахуст соли 1978 манзури тамошобинон гардидааст. Неправильно ты, дядя Федор, бутерброд ешь. Ты его колбасой кверху держишь, а надо колбасой на язык класть. Так вкуснее получится. А откуда ты знаешь, что меня дядей Федором зовут? Я в нашем доме всех знаю. Я на чердаке живу, и мне все видно. Кота Матроскин меня зовут, это фамилия такая. Только сейчас мой чердак ремонтируют, и мне жить негде. Дядя Федор, а у тебя только один неправильный бутерброд был? Дома еще есть. Хочешь, пошли ко мне жить? Меня мама твоя прогонит. Ничего не прогонит. Может, папа заступится. филми тасвирии «Се нафар аз Простоквашино» соли 1978 бори нахуст манзури тамошобинон гардид. коргардон Владимир Попов онро аз рӯи повести нависанда Эдуард Успенский бо номи амаки Фёдор, Сак ва Гурбача таҳия намуд. филми тасвирии «Се нафар аз Простоквашино» соли 1978 бори нахуст манзури тамошобинон гардид. коргардон Владимир Попов онро аз рӯи повести нависанда Эдуард Успенский бо номи амаки Фёдор, Сак ва Гурба таҳия намуд. филм саргузашти писаракеро бо лақаби амаки Фёдор, гурбаи Дайду Матроскин ва саге бо номи Шарик дар бар гирифта байни тамошобинони хурдсол маҳбубият пайдо намуд. писарак аслан дар шаҳр зиндагӣ дошт. ӯ хеле доно ва мустақил буд. ӯ бар зидди ақидаҳои волидайнаш баромада бо ҳамроҳии гурба ба деҳаи Простоквашино меояд ва бо чанд қаҳрамонони филм шинос мешавад. ҳамин тавр рӯйдодҳои аҷоибу шавқовари онҳо дар ин деҳа ба амал меояд. Дом покажу, там никто не живет. Хозяева за реку переехали. А печка там есть? В полкухне. Ну что, возьмете меня к себе жить? Или мне потом прибегать? Через год? Возьмем. Возьмем, втроем веселее. Тебя как зовут? Шарик. Я из простых собак, не из породистых. А меня дядя Федор зовут.
кота Матроскин. Фамилия такой. Очень приятно. давомнокии филм 17 дақиқаро дар бар мегирад ба нақша ҳунармандони маъруф Олег Табаков, Мария Виноградова, Борис Новиков, Лев Дуров, Зинаида Наришкина, Валентина Телезина ва дигарон овоз доданд. Бастагор Евгений Крилатов бо эҷоди мусиқии мувофиқу ҷолиб дар таҳияи филми мазкур нақши муҳим гузоштааст. Чун филми тасвире аз рӯи кашидани расм таҳия гардидааст, рассомони маъруф Марина Васканянц, Эльвира Маслова, Галина Зеброва ва дигарон дар эҷоди симои қаҳрамонони филм хеле заҳмат кашиданд. А ты, мальчик, чей? Ты откуда к нам в деревню попал? Я ничей. Я сам по себе мальчик. Свой, собственный. Я из города приехал. Так не бывает, чтоб дети сами по себе были. Дети обязательно чьи-нибудь. Это почему не бывает? Я, например, кот сам по себе, кот свой собственный. И я свой собственный. А вы, собственно, почему интересуетесь? Вы не из милиции, случайно? Нет, я не из милиции. Я из почты. Я почтальон тутошный, Печкин. Поэтому я все должен знать. дар пурсишномаи солҳои 80 ва 90 асри гузашта филми мазкур мақоми намоёнро байни дигар филмҳои тасвирӣ ноил гардид. Идомаи филм бо номи Таътил дар Простоквашино соли 1980 ва сипас бо номи Зимистон дар Простоквашино дар соли 1984 таҳия ва манзури бинандагон гардид. Да, я многое поняла. И если бы у меня была вторая жизнь, я бы провела ее здесь, в Простоквашино. با همین برنامه ما به انتها میرسد. برایتان بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا داریم. خیر عزیزان، شاد و پیروز باشید.